бози пурсида метавонӣ ки ҳей ризо чи аст IT омӯз? аз 1 феврал оғоз карда IT омӯз дигар барои омӯзиши соҳаи IT нест. IT омӯз барои омӯзиши маҳоратҳои рақамист. мо дидем ки омӯзиш ва маориф мушкилии калон дорад. агар имрӯз хоҳем ки ҷомеаи доно, ҳушманд ва барқудратро созем ва ин ҷомеа посухгӯ ба ниёзҳо ва талаботи замони муосирро дошта бошад, аввалин навсозиро бояд аз маориф шурӯъ кард. дар гузашта мардум аз китоб илм меомӯхтанд, пас он ба донишгоҳ рафтанро шурӯъ карданд. солҳои охир бошад марказҳои омӯзишӣ фаъолиятро шурӯъ карданд, вале то ҳол мушкилӣ ба назар мерасад. мушкилии вақт, мушкилии макон, мушкилӣ дар системае буд ки ту дарсҳои нолозимаро барои солҳои зиёд меомӯхтӣ. ана ин мушкилиро мо бо тариқи фанноварии иттилоот ва сохтани платформаи омӯзиши онлайнӣ ҳал кардан мехоҳем. омӯзгорон метавонанд аз хонаи худ набаромада ҳамаи дониш ва муҳаббати худро якҷоя карда курси баландсифатро созанду дар IT омӯз гузоранд. дониш омӯзон бошад новобаста аз минтақаи зиндагӣ ба ин курс дастрасӣ пайдо мекунанд ва донишҳои лозимаашонро меомӯзанд. мо ба омӯзгорон донишомӯз меёбем, амнияти маводҳояшонро таъмин мекунем ва ба онҳо имконият медиҳем ки аз кори дӯстдоштаашон нон ёбанду аз зиндагиашон лаззат баранд, вақти кофие барои сипосгузорӣ дошта бошанд ва ба дунё бо умеди нек назар кунанду насли имрӯзаро тарбия кунанд. ҳамаи ин имкониятҳоро танҳо IT омӯз фароҳам меоварад. мо ҳар рӯз дар болои ин платформа кор карда истодем. то имрӯз мо платформаро барои тест омода кардаем. донишомӯзон метавонанд курсҳоро қариб ки аз тамоми дунё харид кунанд. мушкиле ки айни замон мо дорем ин қабули маблағ аз Русия аст. агар ту кортҳои виза ва мастеркард дошта бошӣ, метавонӣ курсҳои моро харидорӣ кунӣ. мо PayPal-ро низ қабул хоҳем кард. бале, то ҳол мо мушкилии қабули маблағ аз Русияро дорем, вале мо боварӣ дорем ки ҳар як мушкилӣ роҳи ҳалли худро дорад. мо ин мушкилиро низ ҳал хоҳем кард. IT омӯз нақша дорад ки биткоинро низ ҳамчун рамзарз барои хариду фурӯши курсҳо истифода барад. агар ту ягон курс дошта бошӣ ва мехоҳӣ ки онро дар платформаи мо гузорӣ, лутфан бо мо дар тамос шав. мо онро ба платформа мегузорем, онро нигоҳбин мекунем, онро ҳар рӯз навсозӣ мекунем, андози туро дар ин кишвар месупорем ва ту танҳо дар фикри ҷамъоварии маблағ нахоҳӣ шуд.